O'zbekiston namoyishi e'tirozi dar Andijon. Муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистон дар Люберции Москва кушта шуд. Ширкати алюминии тоҷик Талко ба ширкати чинӣ табдил меёбад. Фарғона вилояти Қува туманида аҳоли газ свет талаб қилиб, катта йўлда пробка содир қилишди. Чӣ тавре ки радио Озодлик ба навори видеое ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид, такя карда менависад, дар шаҳри Андиҷон сокинони маҳаллӣ роҳи автомобилгарди Қуштепаро, ки байни ноҳияҳои Далворзин ва Алтинкул мегузарад, бубастанд. Дар навори видеои санаи 29 ноябр дар гурӯҳи Facebook паҳн шуда, намоён аст ки як тӯда одамон барои набудани гази табиӣ ва қувваи барқ роҳи автомобилгардро баста истоданд. Як рӯз пеш чунин намоиши эътирозӣ дар вилояти Сирдарьё ва Қарақалпоқистон низ рух дода буд. Бинобар иттилои хабарнигорон, роҳбандӣ 28 ноябр рух дода, як тӯда сокинони маҳаллии хашмгин эътирози худро баён намуданд, ки ҳоло моҳи декабр фаро нарасида, аммо дар хонаҳояшон гази табиӣ ва қувваи барқ вуҷуд надорад. Намоиши эътирозӣ то омадани намояндаи ҳукумати маҳаллӣ идома ёфт ва ӯ ваъда додааст, ки мушкилии мазкур ҳал хоҳад шуд. Ёдрас мекунем, ки санаи 28 ноябр рӯзи гузаронидани намоиши эътирозӣ дар шаҳри Андиҷон, сарвазири Ӯзбекистон Абдулло Орипов маҷлиси видеоселектории фаврӣ баргузор намуд, ки оиди масъалаҳои таъмин намудани аҳолӣ бо қувваи барқ ва гази табиӣ бахшида шудааст. Ҷолиби диққат аст, ки набудани гази табиӣ ва қувваи барқ дар зимистон замони ҳукмронии Каримов низ вуҷуд дошт. Вале бо сабаби вуҷуд доштани сиёсати шадиди хомӯшкунии ҳамаи намуди эътирозҳо ва ҳатто изҳори норозигӣ, аҳолии Ӯзбекистон одатан ба мусибатҳои маишӣ хомӯш шуда, роҳи таҳаммул намуданро пеш гирифта буд. Бугунги маҷлисимизда кун тартиби электр энергиясидаги ишлар аҳволи ҳам мушоҳидон қайд мекунанд, ки ҳарчанд Мирзиёев гӯён тағйиротҳо гузаронидааст, дар асл бошад тағйиротҳои мазкур табиати косметикӣ доранд. Бо вуҷуди ин, дар кишвар муносибати аҳолӣ нисбати режим тағйир ёфт ва минбаъд мардум ба муносибати кӯҳнае, ки аз тарафи ҳукуматдорон нисбаташ карда шуда буд, таҳаммул намекунад. Боз як муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистон дар Русия қурбони таҷовуз гардид. Сарраёсати шӯъбаи тафтишоти кумитаи тафтишоти Русия дар шаҳри Москва куштори ваҳшиёнаи шаҳрванди Тоҷикистонро, ки ҷасадаш шаби 26 ноябр дар ҷангали Люберции ноҳияи Москва ёфт гардид, тафтишотро оғоз намуд. Кушта шуда сокини 31 солаи шаҳри Леваканди вилояти Хатлон Руслан Бобошеров мебошад. Ба гуфтаи наздиконаш, Руслан дар истгоҳи метрои Каховская дар таъмиргоҳи пойафзол кору фаъолият мекард. Шаби 24 ноябр бедарак шудааст. Тибқи иттилои сарраёсати шӯъбаи тафтишоти кумитаи тафтишоти Русия дар шаҳри Москва, сараввал ҷавон кушта шуда, сипас ҷасадаш сӯзонда шудааст. Акбар Бобоназаров, тағои Руслан Бобошеров, 29 ноябр ба радиои Озодӣ хабар додааст, ки ҷиянаш дар қаламрави Русия бар асоси қонунӣ қарор доштааст. Пас аз рӯзи корӣ дар таъмири пойафзол ғайб задааст. Ду шабона рӯз аст, ки бо кофтукови ӯ машғул ҳастем, гуфт ӯ. Шаби 26 ноябр кормандони полис аз телефони мобили Руслан ба наздиконаш занг зада, дар хусуси пайдо кардани ҷасади Руслан хабар доданд. Ёдрас мекунем, ки дар соли 2018 аз хориҷа ба Тоҷикистон 966 ҷасади шаҳрванди Тоҷикистон интиқол шудааст. Асосан ин муҳоҷирони меҳнатӣ ҳастанд, ки бо шароитҳои гуногун дар Русия фавтиданд. Дар садамаҳои нақлиётӣ, бинобар касалӣ, ҳодисаҳои ногувор дар ҷои кор, ҳамла, дар муноқишаҳои маишӣ ва дар ҳолатҳои фавқулодда, аз онҳо 25 нафар аз ҷумла Ҳувайдои 5 сола қурбониҳои куштори ваҳшиёна гардиданд. Ғайр аз ин, як қисми ҷасадҳои муҳоҷирони меҳнатиро аз сабаби набудани маблағ барои ирсол намудан ба ватан дар худи Русия ба хок месупоранд. Вопрос, я считаю, это хороший вариант.
شرکت الومینی تاجیک تالکو به شرکت مشترک چینی و تاجیک تبدیل می‌یابد. در این خصوص رادیو آزادی به سابق سفیر چین در تاجیکستان تکیه کرده می نویسد. به فکری من شرکتی مشترک به هر دو جانب منفیت آور می باشد. چی از جهتی تشکیل نمودن جای های کاری، چی از جهتی افزایش قوه استحصالی و حجم محصولات. فروش محصولات و در آخر درآمدها از انداز به بودجه دولت تاجیکستان. با عباره دیگر از لایحه مذکور نه تنها چین بلکه تاجیکستان نیز صاحب منفیت می گردد، گفت سابق سفیر. در این زمان مقامات تاجیکستان جزئیات سازشنامه مربوط با تالکو را افشان نکردند و گزارش دادند که سرمایه گذاری شرکت دولتی چین China Machinery Engineering Corporation با مقصد معاصرسازی کارخانه جدا کرده شده است و برای کاهش دادن خراجات استحصالی و افزایش نمودن فایده تالکو کمک نموده است. حتما به منفیت همون شرکت های چینی هستند که در بالاخره یا از طریق بعد از بکار در آوردن و زیاد نمودن حجم استحصالی مثل الومینیوم و با وجود این متخصصان تولی سالهای آخر یکچند مراتبه اندیشه خود را بیان نموده بودند که در شرایط افزایش یافتن قرض دولتی خصوصا در نزد چین رژیم کنونی مجبور است که با راهی به اختیار چین گذاشتن کانهای استراتژی منبعهای مینرالی یا اینکه قسمی از زمین قرضهای خود را پرداخت می نماید. گرانت خطای مبلغ گذاری کرده می شود، بنابراین خطای اساسا مبلغ معین شدگی این وی همون دوره با یوانی و آو کری دلار بگذارونده گیده 230 میلیون بوده 230 میلیون دلار بود. های اوزرکوی خورد بالای پایان رفته سمبه این